салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. таи чанд рӯзи охир дар расонаҳои иттилоотии варзишӣ ва ҳатто гурӯҳҳои шабакаҳои иҷтимоии тоҷикӣ хабари аҷибе чарх мезанад. як футболбози габонӣ санаи таваллудаш дар шиноснома ба соли 1990 рост меояд, аммо тибқи таҳлилҳо маълум шудааст ки модари ӯ ҳанӯз пеш аз таваллуди шиносномавиаш, яъне соли 1986 дунёро тарк кардааст. пас ин бача чӣ хел баъди марги модараш ба дунё омад? Саволи аҷиб, аммо инро ба собиқ футболбози дастаи Ростов Гелор Канга фаҳмондан лозим меояд. воқеан дар шиносномаи Гелор Канга соли таваллудашро 1990 навиштаанд, аммо дар воқеъ модари ин футболбоз ҳанӯз 4 сол пеш аз таваллудаш вафот кардааст. ӯро барои суҳбати ҷиддӣ ба кумитаи интизомии Конфедератсияи футболи Африко даъват карданд. ин парванда аллакай дар соли 2021 алайҳи Гелор Канга эълон шуда буд, аммо баъдан парванда ба таври мӯъҷизавӣ хомӯш гардид. дар соли 2023 қазияи мазкур боз рӯ зад ва ниҳодҳои дахлдоштаро таҳдид карданд ки Кангаро аз бозиҳо маҳрум намоянд, аммо ҳоло ӯ ҳатто дар Лигаи Чемпионҳо дар ҳайати дастаи Цервена Звезда бозӣ карданро идома медиҳад. ҳамааш аз тафтишоти Федератсияи Мамлакати Демократии Конго оғоз ёфт. онҳо боварӣ доранд Гелор дар Конго таваллуд шудааст, на дар Габон ки бо баъзе сабабҳо суроға дар шаҳодатномаи таваллуд нишон дода нашудааст ва санаи таваллудаш бошад ба соли 1985 рост меояд, на дар соли 1990. ҳатто номи ӯро дар шиноснома иштибоҳ оварданд ки дар воқеъ ному насаби ӯ Кияку Кианган аст ва модари нимҳимоятгар дар соли 1986 чанд сол пеш аз санаи расмии таваллуди Канга даргузашт. гуфтаниам ки идораи шиносномадиҳии Конгоро тафтиш карданд дар кор ки ягон тоаш Тағоимурод ном надошта бошад. сомонаи расмии Конфедератсияи футболи Бразилия хабар медиҳад ки ФИФА сарфи назар аз дахолати мақомоти давлатӣ ба фаъолияти Конфедератсияи футболи Бразилия таҳримот татбиқ намекунад. рӯзи 4 январ суди олии Бразилия тасмим гирифт ки президенти Конфедератсияи футболи Бразилия Эдналдо Родригесро ки аз ҷониби судҳои поёнӣ барканор шуда буд барқарор кунад. тибқи иттилои сомонаи созмон рӯзи 8 январ мулоқоти Эдналдо Родригес ва директори умури ҳуқуқии ФИФА Эмилио Гарсия баргузор шуд. дар ҷараёни мулоқот намояндаи Федератсияи байналмилалии футбол итминон дод ки қарори ниҳоии додгоҳи олӣ татбиқи ҳама гуна таҳримот нисбати футболи Бразилияро истисно мекунад. қаблан додгоҳи Рио де Жанейро президенти Конфедератсияи футболи Бразилия Эдналдо Родригесро ба далели қонуншиканиҳо дар ҷараёни интихоботи соли 2022 аз вазифааш боз дошт ки ин тасмим баъдан аз ҷониби ду додгоҳи болоӣ тасвиб гардид. пас аз ин маълум шуд ки агар президенти нави Конфедератсияи футболи Бразилия дар моҳи январи соли 2024 интихоб шавад, ФИФА метавонад ҳамаи бошгоҳҳо ва дастаҳои мунтахаби Бразилияро аз мусобиқоти таҳти сарпарастии худ боз дорад. аммо билохира маълум шуд ки ин овозаҳо нисбати президенти Конфедератсияи футболи Бразилия туҳмат буд ва аз ин рӯ ФИФА ва дигар ниҳодҳои дахлдошта аз Эмилио Гарсия тибқи як барқия бахшиш пурсиданд ва ӯро ба вазифааш баргардониданд. хабарҳо нашр гардиданд ки ПСЖ Фаронса аллакай гуфтушунидҳоро нисбати гузариши Килиан Мбаппе ба Ливерпул ба роҳ монданд ва дар сурати бо муваффақона паси сар шудани ин гуфтушунид орзуи мухлисони Реал ба Ливерпул мегузарад. мисле ки дар тақдири Мбаппе пӯшидани пираҳани Реал навишта нашудааст. футболбоз аз баъзе шартҳои пешниҳодкардаи Реал Мадрид норозӣ аст ва ба Ливерпул гузаштанро афзалтар медонад, менависад пойгоҳи хабарии The Times. ба гуфти ин манбаъ Реал Мадрид ба Мбаппе маҳдудиятҳо пеш гузоштааст ва тибқи он фаронсавӣ бояд то охири моҳи январ дар бораи интиқол тасмим бигирад. Килиан ин ҳолатро қабул накард ва ба дӯстонаш гуфт ки
ҳеҷ бошгоҳ ҳақ надорад ки ба ояндаи ӯ фишор оварад. Аз ин рӯ Мбаппе ба баррасии варианти Премер-лигаи Англия ва Ливерпул ки ба ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд оғоз кард. Килиан Мбаппе аз соли 2018 дар тими ПСЖ бозӣ мекунад. Шартномаи ҳамлагари фаронсавӣ бо бошгоҳ то соли 2024 амалӣ мекунад. Айни ҳол маҷаллаи интернетии Трансфермаркт нархи футболбози фаронсавиро ба 180 миллион евро баробар кардааст. Хулас Мбаппе оҳиста Реал Мадридро аз фазои орзуҳояш хат мезанад ва кор бо Юрген Клопро болотар медонад. аз Мессиу Неймар ба як азоб халос шуд, акнун ба ситами Муҳаммад Салоҳ гирифтор мешавад. бошгоҳи амрикоӣ Интер Майами ба далели маъруфияти Месси маҷбур шуд ки бозиро ба варзишгоҳи дигар гузаронад. сомонаи расмии бошгоҳ хабар медиҳад ки Sporting Kansas City бозии муқаррарии мавсими MLS бо Интер Майамиро ба арсаи калонтар гузаронад. сабаби ин таваҷҷӯҳи беандозаи мухлисон ба симои ҳамлагар Лионел Месси мебошад. ба гуфтаи президенти Kansas City Джейк Рид, бозӣ бо Интер Майами таваҷҷӯҳи бесобиқаро ба вуҷуд овард. варзишгоҳи асосии бошгоҳ каме бештар аз 18 000 тамошобинро дар бар мегирад. аз ин рӯ бошгоҳ тасмим гирифт ки бозиро дар варзишгоҳи Arrowhead майдони хонагии Chiefs Kansas City NFL баргузор кунад. иқтидори майдони мазкур беш аз 76 000 тамошобинро дар бар мегирад. имконияти мизбонии ин бозӣ ки аввалин бозии MLS барои Лионел Месси дар ғарб хоҳад буд махсусан ҳаяҷоновар аст, зеро минтақаи мо ба мизбонии бозиҳои ҷоми Амрико дар тобистони имсол ва ҷоми ҷаҳонии футбол дар соли 2026 омода мешавад, гуфт Джейк Рид ба расонаҳои иттилоотӣ. ёдовар мешавад ки бозии байни дастаҳо 14 апрел баргузор мешавад. дидед ки барои Мессиро дидан одамон ба чӣ корҳое қодир мешаванд, вагарна пеш аз Месси дар минбари майдони Kansas City ғайри кормандони майдону бозингарони эҳтиётии даста дигар ягон кас наменишаст. баъди хизматҳои зиёд ва ҳунарнамоиҳои олӣ бо пираҳани нилонориҳо Жоао Феликси ба умед ҷавоби хеле бад аз ҷониби сармураббии Барселона Хави Эрнандес гирифт. ба хотири оне ки Камп Ноу майдони ояндааш мешавад, муқобили дастаи Атлетико дар мусоҳибаҳояш ҳарфҳои ноҷо гуфту ҳатто голи задааш ба дарвозаи Ян Облакро гарму ҷӯшон истиқбол гирифт. акнун баъди даст кашидани Барса аз харидории ӯ Феликсро мебояд ба Атлетико баргардад. хабарнигори телевизиони Эл Черингито Хосе Алварес Ҳая мегӯяд ҳамлагари Барселона Жоао Феликс пас аз анҷоми иҷора дар даста боқӣ намемонад. ба иттилои манбаъ сармураббии дастаи Барселона Хави ба раҳбарияти бошгоҳ гуфтааст ки намехоҳад шартномаи иҷораро тамдид кунад ва ё шартномаи пурраро ба португалии 24-сола имзо намояд. Барселона Феликсро дар равзанаи интиқоли тобистона аз Атлетико Мадрид ба иҷора гирифта буд. ӯ дар ҳайати даста 22 бозӣ карда ба задани 6 гол ва 3 партофти головар даст ёфтааст. баъди мусоҳибаҳои ҷанҷолбарангез ва истиқболи гол мухлисони Атлетико ҳамин қадар хашмгинанд ки шояд баъди баргашт Феликсро ба сифати тӯб дар майдон истифода баранд. ба фикрам баъди анҷоми иҷора Феликс маҷбур аст ба Атлетико не рост ба хона биравад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.